рӯзатро сиёҳ мекунам, фаҳмидӣ мана? моҳпайкарро зиёд дӯст медорам. Лозим шавад ҷонамро фидояш месозам. Агар бо ман рафту омад кунед, ин кӣ? Ин аҷина аз куҷо пайдо шуд? духтарои ҳозира ба мисли инкубатор шаб меоянду паго тухм мебароранд. шумо марди занкалонро дӯст медоред? муборак шавад, фаҳмидем ки шавҳар кардӣ. мард агар занкалон бошад, ӯро мард эътироф мекунед? медонед, шояд шавҳар кунам баъди 10 сол. гулбибиро рақиби шумо мегӯянд, ин рост аст? Не. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани риш ва мӯйсар ва протеини бца, зиёд кардани вазни бадан, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом ва боз ҳамсалом, инак боз бо шумо ҳастам Рустам Азимӣ дар барномаи рӯбарӯ бо моҳпайкар Ёрова. пеш аз ҳама шуморо хушомадед мегӯем. саломат бошед. шарти бозии мо аз дигар барномаҳо фарқ мекунад. агар ки суоле ки писанди дили шумо аст, шумо ҳақ доред ки дар назди тамошобини мо онро қироат намуда ҷавоб диҳед. суоле ки ба иззати нафси шумо мерасад, шумо метавонед онро бо оташфишонак дар як лаҳза оташ занед. ин сир танҳо байни худи шумо ва ман мемонад. розӣ ҳастед? байни тамошобин не? тамошобин аз ин чиз бехабар мемонад. бошад, розӣ ҳастам. шурӯъ мекунем барномаро. тамошобинони азиз, мутаваҷҷеҳ бошед. хоб ман бояд интихоб кунам аз қутӣ ё аз лифофа? кадомаш ба шумо писанд? хоб биёед аз лифофа сар кунем, чунки дар лифофа бисёр чизҳои ҷолибам мешавад. ҳатто пул. хоб дар филми қасри ғам бераҳмие ки нисбати келин мекунед хашми тамошобинонро бедор кардааст. дар хона ҳам хуштомани золим ҳастед? дар хона хуштомани золим нестам. ва медонед, келин дорам, худоро шукр, наберача дорам ва келинам аз ман розӣ аст. агар бовар накунед, аз худаш пурсон шавед. росташро гӯед? ман росташро мегӯям. ман одати дурӯғ гуфтан ана надорам. ҳамон филме ки шумо ном гирифтед, ман тамошо кардам. чӣ хеле шумо дар онҷо келинро неш мезанед, тундгапӣ мекунед, меранҷонед, нахуд ки келини хонадони худро ҳамин хел. не, медонед Рустамҷон, ин нақш аст, ин образ аст. ин ман ки ҳунарпеша ҳастам, ҳунарманд ҳастам, пеш аз ҳама дар театр ва синамо нақш меофарам. ин ҳам як нақше аст. чӣ хел фаҳмонам ба шумо? яъне барои худам ман як хулосае баровардам ки ҳар як келине ки, ҳар як духтари ҷавоне ки ба дигар хона ворид мешавад, ӯ аллакай духтари ҳамон хонадон мешавад. бегона не, балки албатта вайро ҳамчун духтари худ бояд қабул кунӣ ва дар хонаи падару модар ӯ меҳмон аст. албатта. ва ман шукр мекунам, келини ман хеле духтаре ки бо тамкин аст, оромтабиат аст, меҳрубон аст. ва ман ки субҳи содиқ кор мебароям, нисфи шаб хона меоям, вақти ҷанг кардан ҳам надорам. аз ин бармеояд ки моҳпайкар дар хона беҳад хуштомани хуб аст. таъриф намекунам, вале ҳамин хелос. мегузарем ба суоли дуюм. анакун аз қутӣ гирем. албатта. чӣ суолҳо дар инҷо ниҳон бошанд? ман боварӣ дорам ки шумо ба ҳар як суол ҷавоб медиҳед. театр ба шумо чӣ дод ва чиро аз моҳпайкар гирифт? театр ба ман бисёр чиҳоро дод. яъне медонед, театр ба ман пеш аз ҳама зиндагии аҷибе дод, зиндагии рангоранг дод. театр ба ман оне дод ки аз он театр маро шинохтан ҳамчун ҳунарпеша. чиро гирифт? не, худо ба ҳазорон бор шукр мегӯям ки то ҳол ҳеҷ чизро нагирифтааст. то ҳол ҳеҷ чизро нагирифтааст ва фикр мекунам чӣ гунае ки муносибат кардӣ нисбати касби худ, ҳамон гуна ту баъд яъне амалашро, дардашро, шояд ана ҳамон меҳрашро бинӣ. ана ҳамон ашкҳое ки шумо дар саҳнаи театр ба тамошобин нишон медиҳед, ашкҳои сохтан? не, Рустамҷон, ман 100% бо боварӣ комил гуфта метавонам, ман аслан сохтакориро худам дӯст намедорам ва ашкҳои сохта ҳам резонда наметавонам. интихоби суолҳо, бале, интихоби суолҳо аз шумо? ин суолҳои шумо ба фикрам хеле зиёд астанд. безобита шуда истодам ки чаро ман яктоашро намехонам.
имрӯзҳо аксари занҳои калонсоли машҳур кӯшиш мекунанд ки аз Сурайё Қосимова ақиб намонда шавҳари ҷавон кунанд. Медонам ки муҳпайкар ҳам дар байни ҷавонон харидорони зиёд дорад. Чаро то имрӯз танҳоед? Ин саволро шумо нависиштаед? не ин саволҳо ҳам аз ҷониби анамон нафароне ки эълони шуморо тариқи инстаграмаи меҳробро дида буданд ва мо аз онҳо гирифта рӯбарӯ кард. Ман барои апаи Сурайё дар ҳақиқат хеле хушҳолам ки он кас зиндагии оилавӣ барпо карданд. Медонед, ҳазрати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу ва саллам, зани он кас чанд солҳо аз мо калон буданд. дуруст ҳамин тавр не? албатта. Ва инқадар меҳру муҳаббат, инқадар зиёд омӯхт, яъне аз он оилааш. Ва оне ки Сурайё Қосимова шавҳар кард, ман хурсандам аз ин. туи муҳпакару кай мехӯред? Зиндагии ҳар як шахс ин зиндагии ӯ аст. Ман аслан дӯст намедорам вақте ки ба зиндагии ман кордор мешаванд ва ман ба зиндагии касе кор надорам. дуруст хушбахтӣ, хурсандӣ, хушҳолӣ новобаста аз сину сол, бузург аст, хурд аст, ман ба ин ҳам эътибор намедиҳам. Шояд шавҳар кунам баъди 10 сол оҳо ё баъди 5 сол. харидорон кам нестанд? Не, харидорон зиёд ҳастанд, вале медонед, ман доимо агар мард ба мисли ман мафкураш аз ман баландтар бошад, яъне сатҳи зиндагиаш аз ман баландтар бошад, ҳурмату эҳтиром, дӯст, меҳрубон, яъне ба самимият ман бовар дорам, албатта на ба муносибатҳои қалбакӣ. Бисёри ҷавонҳо мехоҳанд барои чӣ бо занҳои машҳур шинос шаванд? Чун ӯ машҳур аст. Ҳамин тавр не? Ӯ зан машҳур аст. Ман ки ӯро гирифтам, ман дар бари ӯ ман низ машҳур мешавам, дар бораи ман ҳам низ менависанд. Ҳана ҳамин гуна фикру ақидаҳо аст. Ман инро медонам. ҳолатҳое мешавад ки ба шумо смсҳои ошиқона мефиристад? Албатта. аз ин хандаатон меояд ё ғамгин мегардад? Не, медонед, вақте ки ба ман менависанд, албатта ки ман саломи ҳар як мухлиси худро, ҳар як ошиқи худро саломашро алек мегирам. Не, кам нестан, худо ба шукр. Аммо як чизое ҳаст ки як мегӯянд этика, яъне як субординатсия, як муносибате ҳаст ки ман нисбати он бачаҳо ягон фикру ақидае надорам. Яъне ман самимона саломи онҳоро алек мегирам. дуруст аст. Ва дар фикри он нестам ки яъне он ҷавон аст. Хуб, дигар гуфтан намехоҳам. Ба фикрам ҳамашро фаҳмидед. мегузарем ба суоли дигар. Акнун як қутиро шумо кушоед кани. Розӣ ҳастед? Розӣ ҳастам, кушоед. агар ба иззати нафси шумо расида монаду ман хона? фикр мекунам намерасад. оҳо ин бениҳоят коғазаш бузургу саволаш як гарак. дар ин ҷо навишта шуда Гулбибиро рақиби шумо мегӯянд. Ин рост аст? Ҳатто борҳо ҷангу ҷанҷол низ кардаед. худо, баръакс мо бо Гулбиби мухлис аз театри ҷавонон. баръакс мо бо Гулбиби бениҳоят дӯстони қарин ҳастем. Чанд сари сол бо ҳам ҳамкорӣ дорем, дар як театр кор мекунем. Гулбиби ҳамчун ҳунарпеша, ҳамчун шахс бениҳоят як зани, медонед, як зани аҷиб аст. Бениҳоят дӯсташ медорам ва ҳеҷ вақт ҳеҷ гоҳ мо рақиб ҳам набудем, чун нақшҳои Гулбиби, прототипи Гулбиби дигар аст. аз шумо дигар? аз ман дигар. мо дар ягон намоиш рақобат ҳам надоштем. Мо вақте ки бо ҳам вомехӯрем, меҳру муҳаббати мо нисбати ҳамдигар зиёд аст. ва ман Гулбибиро бениҳоят дӯст медорам, чун як шахсе аст ки агар як проблемае дошта бошӣ, яъне мешавад дар ҳаёт, проблемае мешавад, зан ки занам ҳатман кӯмак мекунад, ҳатман дасти ёрӣ дароз мекунад. ҳамеша дар бари шумо ҳаст. Бале. апаи Гулбиби агар моро тамошо карда истодаед, исботашро ҳатман аз шумо хоҳем пурсид. мегузарем ба интихоби суолҳо. хоб инқадар саволотон зиёд. албатта мухлисони шумо ҳам зиёд ҳастанд. саволи аҷиб, дер интизор ба фикрам. муҳпайкар ва Хуршед Сатторовро ҳамеша якҷоя мебинем. дуруст аст? росташро гӯед, шумо бо Хуршед чӣ муносибат доред?
ана ин муносибат чӣ муносибат бошад бо ман фикр кардам маҳрамона не маҳрамона не чун вақте ки дар оила теҷи як мақолае буд ки муҳбайкарёр бо хуршед саторов ҳатто дасти ба даст буданд вай фотошоп буд албатта ин маълум буд ва тӯй доранд дар як сарой савол бо омадагӣ аст яъне бубинед як чӣ гуфтани ҳастам вақте ки мардуми мо болои мақоларо мехонанд дурунашро варақ намегардонанд яъне чӣ гап аст яъне аввал савола намебинанд вақте ки ин мақола баромад ин гӯем пиар ход буд ва ин кор шуд ва овоза шуд дар тамоми тоҷикистон ҳатто хориҷа ба ман зангҳои зиёд омад ба ман паёмакҳои зиёд омад ин магар рост аст ин магар рост аст гуфтам не мо бо ӯ дӯсти қаринем яъне бубинед мегӯянд дар байни марду зан дӯстӣ нест ҳаст ман хуршедро бо хуршед аҷиб мо шинос шудем вақте ки 3 сол пеш ман рафтам гуфтам ба худ як палтои зимистонаи миллӣ фармоиш диҳам ҳамон гуна мо шинос шудем аввал хуршед маро бо як медонед нигоҳ рӯияи на он қадар хуб пешвоз гирифт чунки аз филмҳои ман фақат медид ки ман як зани бад ҳастам яъне сахтгир ҳастам ва вақте ки мо бо хуршед вохӯрдем суҳбат кардем суҳбатҳои аҷибе пайдо шуд ва ҳамин гуна дӯстии мо сар шуд оғоз шуд ва ман ба хонаи хуршед чандин боро рафтагӣ ҳастам занашро медонам фарзандакҳои бениҳоят зебо дорад зани бениҳоят хушгил дорад бо ҳурмату бо эҳтиром хонаи хуршед доимо пур аз меҳмон аст ва вай дӯстоне дорад ки доимо дар ҳар як шабнишинӣ ҳамон дӯстонаш ҳастанд якеаш ман бале ман дӯсташ ҳастам аз ин зиёд не ман метавонам бо хуршед шинам дар бораи медонед намоиш суҳбат кунам дар бораи он либосое ки ӯ медӯзад тароҳӣ мекунад ман метавонам дарди диламро ба ӯ гӯям як проблемаи худро ба ӯ гӯям яъне ин ҳаст дӯстӣ на ин ки дар хурсандӣ балки дар ҳамон ғаму ғуссаам дар паҳлӯят аст ана инро дӯст мегӯянд бисёриҳо ҳамин гумона доранд ки ману хуршед чӣ муносибате дорем не мо муносибатҳои мардузанӣ надорем мо дӯст ҳастем ҳамон зангҳое ки аз хориҷа аз тоҷикистон меомаданд бо чӣ суолҳо шуморо табрик мекарданд медонед бисёр вақто мегӯям муборак шавад фаҳмидем ки шавҳар кардӣ як хелошо менависа агар медонистам ки ту шавҳар кардани ҳасти худам мегирифтам яъне домодҳо бисёр рашку то бале ҳамин ман худам дар ҳайрат мондам ки инқадар ман инқадар дӯстдорони зиёде доштам ман дарак надоштам вале ҳама инро ман рад кардам албатта ва то ҳол гоҳе мешаванд ки аз хориҷаам занг зада буданд гуфтанд ки муҳбайкар мо фаҳмидем ки шумо тӯй кардед муборак шавад гуфтам не ин иштибоҳ аст ин як пиарходӣ гуфтам рӯзноманигоро буд ман хурсанд аз он ҳастам ки имрӯз муҳбайкарбону бо настрения хуб суолҳои моро ҷавоб доданд ва ягон суол ҳоли оташ назадааст оташ нахӯрд интихоб кунед не ако шумо интихоб кунед дар ин ҷо чӣ гуфта шуда бошад ман метарсам ки бисёр суолҳои вазнин дар ман меафтад хонам зид нестед ҳар нафар шаҳди ошиқиро чашидааст ва агар касе гӯяд ки ман ошиқ нашудаам одам нест ё аз ин олам нест росташро гӯед бо ишқи аввалатон кай ва дар куҷо вохӯрда будед ишқи аввали ман дар шаҳри Москав буд ин чанд сол пеш тоҷик буд миллаташ ёки урус хуб шарт нест тоҷик урус асос инсон буданаш ва баъдан издивоҷ кардем баъдан тӯй кардем баъдан худо дар хориҷа берун аст душанбе тоҷикистон баъдан соҳиби 2 писар шудам ва ҳамин гуна шуд ки намедонам мешавад яъне аз ҳам ҷудо шудем чун ӯ намехост дар ин ҷой зиндагӣ кунад ман намехостам дар он ҷой зиндагӣ кунам
ва рашкҳои бисёр пайдо шуд. Ман одаме ҳастам ки ман рашкро аслан намебардорам. чанд муддат дар он ҷо монда будед? Дар он ҷо агар хато накунам як 3-4 сол будам ва пас он хуб ҳамин гуна шуд ки аз ҳамдигар канда шудем. Бисёр корое буд ки ӯ нисбати гӯем ман хиёнат кард. На хиёнате ки бо зан, агар бо зан мекард мебахшидамаш. Хиёнат ба оне ки аз хона мондам, аз мошинам мондам, фурӯхтам ҳамашро рӯи хотири он ки ӯро паси панҷара накунам. баъдан тамом аз ҳам ҷудо шудем, ман бахшидамаш. дигар зорӣ ва илтиҷо накард? Не, хай зориву илтиҷо албатта ки кард, аммо нобахшиданӣ буд. Он давру он замон, он корое ки он карда буд нобахшиданӣ буд. барои ҳавай ман баъд аз ӯ дигар на ошиқ шудагӣ ҳастам, на боварӣ дорам ба ошиқӣ. мегӯянд ки ишқи аввал ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. имрӯз мебинам ки фаромӯш кардам. шумо мегӯед фаромӯш кардам. фаромӯш кардам, бале. рост мегӯед? рост мегӯям. рост мегӯям. Як интихоб кутӣ. бё қутия гирем кани. ин холиё? саволи аҷиб. мард агар занкалон бошад, ӯро мард эътироф мекунед? Оҳо. медонед, вақте ин суола зан ҷавоб медиҳад, ман як кайфият мебардорам. рустамҷо, ман гуфтанӣ ҳастам ки аслан занкалон шояд ина мардо худашон баровардан. ту гапи занатро мегирӣ, ту занкалон ҳастӣ. ин нодуруст аст. мард ҳурмату эҳтироми худро ба ҷо меорад нисбати занаш. ман фикр мекунам ки ин вақте ки зан занг мезанад, як фармоише медиҳад, ин занкалон будан нест. ин ҳурмату эҳтиром аст, чун он зан модари фарзандои ту аст. шумо марди занкалонро дӯст медоред? не. ба кадом хотир? ба хотире ки агар вай бениҳоят занкалон бошад. чиқад ҷавоби аҷиб буда. хуб, давомаш ба мерем. интихоб мекунем. аз шумо аз ман? аз шумо. анин қутичаро гирефтем. бо хоҳиши муҳпайкар ман ин суолро ҳатман мехонам ва ин ягона гуфта мемонам ки ягона ҳунармандест ки ба ҳамаи суолҳо ба қавли открито ответ дода истодааст. биёед мегзарем ба суоли 8. се ҳодисаи аҷиберо ки то ба имрӯз аз ёдатон намеравад нақл кунед. фарқ надорад ки ин ҳодисаҳо хандаоваранд ё гирьяовар. аллакай як ҳодисаашро нақл кардам. ду ҳодисаи дигарашро мехоҳем донем. ду ҳодисаи дигар. ман аслан медонед хеле ҳодисаҳои хандаовар кам ҳаст дар ҳаёти ман, бисёртар ҳодисаҳои ғамгин ва ҳодисаҳое ҳаст ки вақте ки ба наздикӣ як воқеае шуда буд, як ҳафта пеш, як ду бачаки мактабхон, номи якташ хушнуд, номи якташ мунис. ҳатто номашон дар ёдам ҳаст. уно вақте ки ман аз кор мебаромадам, уно яке ҳардашон давида омадан назди ман, гуфтан бо забони русӣ: мо шумоя дӯст медорем, мо мухлисои шумо ҳастем, ба оғӯшу ба меҳру муҳаббат. ман аз самимона оғӯш кардам, гуфтам ман бисёр хушҳолам аз ин меҳру муҳаббати шумо, чӣ кор кунам барои шумо? шумо кай намоиш доред ки мо биёем? ман гуфтам хуб, пас фардо мо намоиш дорем, ҳатман биёед. ва бовар мекунед, он ду кӯдак ба як намоиши бузург омаданд. ҳар рӯз меомаданд то намоиша, ҳар рӯз меомаданд ҳамин барои як дидорбинии ман. мо мехоҳем шумоя бинем, мо мехоҳем шумоя бинем. хуб, ман даъват мекардам, ба утоқи кориам бо онҳо суҳбат мекардам, оиди дарсҳояшон мепурсидам. баъд вақте ки рӯзи намоиш сар шуд ва дар он ҷо дар хатми намоиш, яъне вақте ки анҷоми намоиш, дар намоиши мо ду донишҷӯи ки нав донишкадаи санъатро хатм кардагӣ буданд, аз ин баршиштагӣ буданд ва ҳамкурсошон, ҳамсабақҳошон. ин ду кас дар саҳна буданд. онҳо номҳои ваёя дод зада, қарсак мезаданд ҳамсабақҳошон. ин ду кӯдаке ки дар якум ряди толори театр нишаста буданд: моҳпайкар,
من گفتم ای خدا، گفتم ببینید، مهر گفتم محبتی کودکانه بنهایت و من شکر میکنم که در بین کودکو مخلصان من نه، مخلصانم دوست دارم. زیاد هستند، مخلصانم زیاد هستند. به نزدیکی من همین روز یک بچه چند روز می نویست صابر جان از نویه بخش، حالا در شهر مسکو کار میکند و خواهش و التماس کرد که اپا جان من میخوام که شما خانه ما روید، مهمان شوید. گفتم خانه شما کجا با؟ گفت نویه بخش. اوه گفتم دو در پاش بنهایت دور است. من خودم در مسکو هستم ولی دو پسر من مخلص اشدی شما هستند. آرزوی آن رو دارن که میگن همین ماما جانمون کمی بیاد ما بینیمش. ببین رستم جان، من فکر میکنم وقتی که کودکان نسبت هنر تو اینقدر مهر دارن، تصور کن آنها وقتی که بزرگ میشوند در آن همین خاطرهشون من میمونم. درست. شاید من امروز باشم پگانه، اما در خاطره اون کودکان من میمونم. این برای من از همه تحفه های دنیا و خدا که باز هم ارزش بزرگی دارد. بهترین. من فکر میکنم که اون دو حادثه‌ای که عجیبه که بود شما که قصه کردید. بله. انتخابی سوال از شما. так چرا یگان سوال‌ها نمیسوزن؟ سوال عجیب. محپیکر رو زیاد دوست می‌دارم. لازم شود جانم رو فدایش می‌سازم. اگر با من رفت و آمد کنید، هر چی لازم باشد برایتان تحفه می‌کنم. این سوال از کجا؟ این سوال از نام صابرجان از شهر دنقره. صابرجان از شهر دنقره. بله، مخلصی شما. ها. این با فکر میکنم جوان نیست و سین و سالشان کمی بالا هستند. مخلصی شما هستند. اکوی صابر اگر ما رو تماشا کرده باشید، ما همون SMS که شما مخصوص به تلفن من روان کرده بودید، ما مخصوص انی همین درست میخواد. البته درست است. و با اکوی صابرجان چی گفتن میخواهید؟ تشکر البته برای مهر و محبتشون، تشکر برای لطفشون. اگر صابرجان به دوشنبه تشریف آورند، اگر بنهایت مرا دوست دارن، یک طرفخانه رو انتخاب کنم. نه طرفخانه نه جان، من اونقدر دوست داری طرفخانه رفتن شیشتن، من اینقدر دوست نمیدارم. یگانه چیزی که با تئاتر اویان با گل و گلدسته و با گل و گلدسته و با یگام شیرینی، انا همین از دوستداری مخلصان برای من باوری کامل دارم که اکوی صابرجان با یک تونه با 10 ها گل و گلدسته ها و شیرینی ها با تبریک شما میگم. فردا حتما بیاید. انتخاب کنید. خب قطعه رو انتخاب میکنم. پارچه رو از فیلم قصه کنید که تو با امروز در دهانتون آن ایباره ها نشستند. شما فیلمی که در عروس زمانوی نام داشت، فیلم البته نبی جان پیرماتов و در اونجا ایباره‌ای بودن که تو حال در خاطره انم کودکان و میانه سالان و کلان سالان نقش بستن. از اون جمله سخن‌هایی که صبرینا میگفت، سخن‌هایی که دولت ماه میگفت و سخن‌هایی که شما میگفتید. نه خود که یگان تا در خاطرتون مونده باشه. باز در خاطرم بیارم کنی. این کی؟ این عجینه از کجا پیدا شد؟ فقط همین عجینه دارم. نه میدونید رستم، ایباره ها خیلی زیادن، یعنی بسیارتر همین ایبارهایی که یک جمله دو جمله من همیشه و مثلا اگر مونولوگی دور و دراز باشد شاید در یادت خاطرمان استاد، اما اونی که حاضر میرود یا که من یک ایباره که در فیلم قصر غم بود که دخترای حاضر شب میآیند و مثل اینکوباتور شب میآیند و پگاه تخم میبرورند. یعنی اینم الله که در دهنی عذر زیاد حتی کامنت های زیاد کشیده بودید. بله عذر زیاد که دهن گفتم، الله که در خاطره مردم همینم نشسته است. البته. انتخاب از کیست؟ من مخلصی اشدی محپیکر بونم. در بیشتر فیلم ها و کلیپ ها اون کس رو در نقش زن تندگپ میبینم. اگر من کلین خاندانشان شوم با من همچنین رفتار میکنن، التماس به سوالم صادقانه جواب دهید. مفتونه. این کلینش مش دارم نخواه. بچه ها ایلادور نمی؟ بچه بزرگیم اویلادور است، بچه خوردیم رو فوتیه کردگی هستم. مفتونه خون دیر کردن. مفتونه خون دیر کردن، افسوس. اگر کلینم میشدن و اگر
келине ки 10 та ҷавоб диҳад, албатта ки баъд 10 та ҷавобаш 30-40 та мегардад аз тарафи ман. Ман барое ки нағз намебинам аз тарафи ҷавонҳо, новобаста аз он ки вай келинам аст, фарзандам аст, яъне ҳамкорам ҳаст, агар аз ман хурд бошад, ман ноҳурматиро нисбати калонсолон дӯст намедорам. яъне бубин Рустамҷон, моро ҳамин гуна тарбия кардагӣ ҳастанд ки вақте ки калон даромад, ҳурмату эҳтироми ӯро поз дошта, аз ҷоят мехезӣ, салом мекунӣ. ҳамин хел ҳаст, чӣ бача бошад, чӣ духтар. вале ҳозир ана ҳамин рафторҳо кам шудааст. яъне ноҳурматӣ нисбати калонҳо зиёд шуда истодааст. ман намедонам сабабаш дар чӣ. якзор он калон ҳатто нисбати падарои худ ноҳурматӣ мекунанд, ҳатто нисбати модарои худ ноҳурматӣ мекунанд. яъне ки косташавӣ дида мешавад. бале вале мо ки дар театр кор мекунем, кӯшиш мекунем ки намоишҳои рӯи саҳна орем ки ҷавонҳо омӯзанд. албатта ибрати ишон шавад. албатта барои онҳо бояд ибрат бошад. яъне Мафтунахон ноумед шуда. Мафтунаҷон ноумед шуд, афсӯс мехӯрам. Мафтунаҷон агар сеюм бача медоштам, ҳатман худата келин мекардам. хуб, марҳамат. интихоб аз ман. Рустамҷон, оҳо, саволи деринтизорро ба фикрам гирифтӣ. оҳо, хонаме, қани хонем. зери ин ибораҳо бо садои баланд нақш бозед. Бача, агар фаҳмам ки як бори дигар аз пеши роҳам мебароӣ, рӯзатро сиёҳ мекунам. Фаҳмидӣ? зери ин ибораҳо, зери ҳамин ҷумлае ки хондам ман, шумо бача, агар як бори дигар аз пешам бароӣ, рӯзатро сиёҳ мекунам. фаҳмидӣ мана? бо Рустамҷон ёдат ба ҳаст ки мо қадито дар як клип ҳамкорӣ доштем. Бале. ва онҷо як саҳнае буд ки ин гулқати назди духтари ман мебиёд. Ошиқи аз духтари пешаш шумо будам. ман ба ин гула гиру ин гула гирӯ. уснаша худат медонӣ ба чикор кун дар як ҷо. чихел ман дар ҳамон лаҳза тарсида будам аз шумо. Ва ҳатто бовар мекунед тамошобини азиз, ин чизи дурӯғ набуд, реалӣ буд. ман дирӯза как ҳамин хунҳое ки санг барзада будам, нав захмашон рафт. бовар мекунед чунон ман зарди сахт акнун хӯрда ту будам. фаҳмидӣ ки кори ҳунарманд чӣ гуна чӣ аст. қадар мушкил будааст. Ман чӣ қадар даст мушкил бардоштам. буд. Даст Албатта. бардоштӣ, Албатта фаҳмидӣ? даст бардоштам. хайрият. хоб, саволи деринтизори Рустамҷон. Оҳо. дар ин қуттии сеҳрнок мева аст. агар номи ин меваро донистед, шумо аз ҷониби барномаи рӯбарӯ соҳиби мукофот бо маблағи 200 сомонӣ мегардед. агар надонистед, ин маблағро бой медиҳед. розӣ ҳастед? розӣ ҳастам. албатта ман мехоҳам ки моҳпайкар дар ин бозӣ бохт кунанд ва маблағе ки дар ин ҷо гуфта шудааст насибашон нагардад. Неки метарсам насибам нагардад? Чӣ хеле насибам нагардад? Ман 200 сомон, ман донам миллион бошад дар инҷа. ман маҷбурам ки баъди аз барнома бо Меҳроб даст ба гиребон шавам. чӣ ба даст ба гиребон мешӣ? охир мо месӯзем. сӯхтед 200 сомон пул ме. ин бозӣ аст ва агар шумо тавонистед ҷавоб гуфта, мо розием ки ба дили кушод онро ба шумо супорем. интихоб аз шумо. агар дар ҳамҷа ман мевая ёбам, ту ман ба 1000 сомон метӣ. розӣ ҳастӣ? агар шумо наёбед чӣ? ман ту ба 200 сомон метиҳам. мешавад? шоҳид шумо? Шоҳид тамом, тамошобини мо. тамом. хайр. Худоҷо ман имрӯз маошама гирифта будам. маошат имрӯз меравад. қати ман ба фикрам мумкин расам. албатта. агар қуттӣ чоркунҷа бошад, дар ин қуттӣ метавонад анорғунҷат, метавонад себғунҷат, метавонад мандаринғунҷат, метавонад апелсинғунҷат, метавонад банана меғунҷат. бо чӣ? нок ғунҷат. ман метарсам ки 1000 сомон насӯзам тамошобини азиз. агар ман сӯхтам ҳатман ба кивикашо ки ман шумо партӯед. аз бӯяш мефаҳмидам чи аст. намешад ки ту кушои ман камка не ин мумкин нест. шарт аст. шумо бояд шояд дар ин ҷо аз вазнаш медонед ба чӣ монанд аст? аз вазнаш
мандарин ба апельсин киви бамонанд. варианти охири шумо. Киви. шумо мутмаин ҳастед ки Ҳа. аниқ? Аҳа. агар мандарин бошад чӣ? Ха мандарин. варианти охир. варианти охир. 1 2 295 Киви. 3 киви. Ҳа. мебинем? Ай! оҳо мандарин охи вай. Киви. Рустамҷон, бовар мекунед мупайкар. 1000 сомона ка хушрӯ карда дар лифофа мону дастакам ба те. ман метарсам ки маро инфаркт назда бошад. Инфаркт намезанад. Барои 1000 сомона ҳеҷ кас намурдааст. Туям намемурӣ. Бё. хайр ман аз хазинаи канали меҳробпуро ба шумо 1000 сомон метиҳам ва баъд аз барнома ман маҷбурам ки аризаамро навишта аз ин ҷо равам. Куҷо мерӣ? охир 1000 сомон каналро вай кардам. Банкрот кардӣ? банкрот кардам. ва ин аз номи мо агар хоҳед ҳисоб кунед ва тамошобини мо бовар кунанд ки дар ин ҷо дар ҳақиқат 1000 сомоне аст. Не, 1000 сомон аст. Тамошобинони азиз бовар кунед. Ва ин конверт гапаша бад мегӯям. соли охир мондааст. шумо интихоб мекунед ё ман? Бе ман интихоб кунам. марҳамат. Ягон савола ман нашудем. бисёр хурсанд гаштам ки моҳпайкарбону ягон суолро оташ назадам, зеро ҳама суолҳо писандашон ҳастанд. мегузарем ба саволи охир. Дар бештари озмунҳо шуморо довар интихоб мекунанд. Агар миёни сарояндаҳои машҳур озмун эълон шавад, садои киро маҳкум мекардед? оҳо аз баски суолу ҷавоби мо рӯбарӯ аст, ҳар чиро бояд шумо Ман ҳақиқат гӯед. ҳақиқатро мегӯям. Агар медонед сарояндае ки зинда хонда натавонад, имрӯз ҳама сарояндаҳои мо қариб ки зинда хонда наметавонанд. на ҳама. на ҳама. На ҳама. Ва ман чандин борҳо ҳатто яъне дар сомонаҳои иҷтимоиам дидагӣ ҳастам. Зинда хондан осон нест. ман то ҳол надидам ки шояд буданд сарояндаҳое ки консертҳои зинда бо овози зинда ташкил мекарданд ва иштирок мекарданд. ман ба онҳо ду дастамро бардоштагӣ ҳастам. Овозашон зинда ба қувват чунин форам ҳастанд ҳамин гуна сарояндаҳо. аммо сарояндаҳое ҳастанд ки овоз надоранд, фонограмма мехонанд. яъне студия рафта унҷо звукорежиссёро овозакашонро тоғрӣ мекунанд, оно баъд сар мезананд. ин нодуруст аст. ин нодуруст аст, чун ин гуна овоз як рӯз не як рӯз гум мешавад. мухлисро яку як бора пайдо карда наметавонам. ин гуна овозҳо. ман барои аввал агар аъзои ҳакамон мешудам дар чунин озмун, албатта ки бо овози зинда санҷиш медодам. яъне бо овози зинда ки як суруде бихонад. ин гуна сарояндаҳо кам ҳастанд ҳозир. бовар кунед. ман савол ба ҷавоб додам, Рустамҷон. алло. бовар мекунед ту хобат бурдӣ чи? ман то ба ҳол аз ҳамон маблағе ки аллакай ту барои маблағ мефаҳмам. ғамгин шуда истодам. ҳамдардии маро қабул шумо аллакай ба кун, савол баче. ҷавоб додед. ҳа, ман ба савол ҷавоб додам, шумо дар маблағ буд. тамошобини азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ аз канали меҳробпуро. меҳмони барномаи мо буданд як тан ҳунарпешаи бисёрам қашангу зебо, ҳунарпешаи бисёр ҳам ҳамаи мо шумо дӯсташ медорем, моҳпайкарбону ёрова. саломат бошед. барномаҳои мо бо ҷолибтарин суолу ҷавобҳо дар навбат ҳастанд. моро пайгир бошед. таманниёти охиринро мешунавем аз забони моҳпайкарбону ва баъдан хайру хуш мекунем. азизонам, мухлисонам, дӯстдорони ҳунари театрии синамои моҳпайкар ёрова ва инчунин мухлисону дӯстдорони канали меҳробпуро, ташаккур барои ҳамаатон, ташаккур барои он ки бо мо ҳастед ва бигзор доимо сеҳату саломат бошеду доимо табассуми шумо ҳувайдо бошад. ҳамаи шумоёнро дӯст медорам. хайр.